ассалому алайкум дӯстони гиромӣ мардуми ютуб тамошобинони канали Саудо ТВ. имрӯз 9 апрели соли 2026 сол 10 дона хона ҳастае ки баъри шумо наворо мекунем. Дӯстон то охир тамошо кунед. нархи наво имрӯз арзонтар дӯстон назар ба дигар видеоҳо. хулосаги беҳтарин навор шид. хонаҳои тайёрам бардоред бо ҳастаи сотиҳои майда, ҳастае ки сотиҳои калонай, нархҳои арзонай баъри шумо. баъдан барои реклама WhatsApp мегузорем. чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунед. хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори телевизион навор кардем. WhatsApp мегузорем барои реклама. хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе боша рӯй кунед, ёки омада аз пеша навор мекунем. наворро шурӯъ мекунем. то охир тамошо кунед. дар видео дӯстон якта лайк монед, дар канали мо подписка кунед. наворро шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем, бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ бо ремонти замонавӣ бо тамоми санъаташ шаҳри Бохтар наздикии Тетста қарор дорад. азиз, дар 5 этаж, духонага масоати 62 квадрат, 570 000 сомон. дӯстон, нигоҳ кунед, ремонтош дараҷаи олӣ. ду рақам WhatsApp рӯи экранатон аз думи Саудо ТВ занг занед. доми хуб беҳтарин дӯстон, тайёр, пушти мактаби 12, 5 этаж, хона понни подключ, тайёр, дорои қолинҳо ва пардаҳо, коридориш дорои тёпли пол мебошад. свет, ов, лифт дора. мардум ҳама зиндагӣ мекунанд. рӯ ба рӯи дом, магазин, аптека мебошад. лаби роҳи калон. ремонто дараҷаи олӣ. 570 000 сомон. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир метавонед дӯстон занг бизанед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе ҳай, дар Аманал ҳай, дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад, не ки хай централни точка Аманал медонем ки чӣ хел ҷо ҳай. 6 сотиқ ҳай, 6 хона ҳай, 1 млн 400 000 мега. охири автобуси 37, маршрути 15 аз роҳи калон то хона, шояд 1 километр боша. ҳавли 6 сотиқ, 3 та дар поён, 3 та дар боло хона дорад бачаҳо азиз. хуб болош мансард не ки тайёр нест, меҳмонхона дора. хуб 10 ба 3.5 тайёр нест. хонаҳо бо хишти пухта, ошхона 14 метра, тагаш таҳхона бо канализатсияи шаҳрӣ пайваст бачаҳо азиз. иншоалло мега ба наздикӣ якум шабакара меоранд, шабакаи телевизиони рақами 1 ҳамиси меоранд, мега соскестан ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад. ба наздикӣ мегиранда дар Шоҳмансур дохилш мекунанд. роҳи ваданасос мешавад. ҷои беҳтарine, мактаб наздик, поликлиника наздикай, масҷид наздикай, шароитҳои беҳтарини зиндагӣ марамат занг занед бача азиз. 1 млн 400 000 сомонӣ боз муомилаи соз дорам. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ.
دوستان عزیز، باز کوارتیرای فروشی روان کردن که از شهر بختر در کریوای قرار دارد. دو کامناتای مساحتی 58 متر کвадрати در حالتی پشپکیلوفکا تیار بچکو. коробка нест. چخیر میبینین؟ стяжка, шкатур, монтаж, пачпаклёвка тайёр. خب 58 کвадрат дар этажи 8 духонага 380,000 сомон. ду рақами дастӣ ва саври экрани шумо. хонаи залаш мега панорама дора. фасади дом задагӣ будай. хонаҳо евромонтаж доранд, шкатур доранд. хона шартнома дора, лави роҳи калонда қарор дора. خب در باری مسجد کریوای نزدیکی دومدا. خب نزدیکی دومدا لیتسه اوریا می باشد. سنزیز نزدیکی دومدا باز سپورتزال می باشد. آشخانه سمرقندی نیز می باشد. اپتیکا نیز هسته و مکتب و مسجد نیز داره. خب نرخ 380,000 سوم. باز انشالله معامله داره. دوستان در ویدیو لایک مونین درمی نوار فقط شما لایک مونین. لایک های شما انشالله که نوارای ما را توب روی میکنه. بعد چیزی که در کارتونه کامنتار یکنین. انشالله که بهترین کار میشه بچه عزیز. میگذاریم بعد چهارمین کوارتیرای فروشی دوستان. کوارتیرای فروشی است که در سربند بچه کو 72 کвадрат است. 360,000 میگه. نگاه کنین 72 کвадрат ای بچه. کوارتیرا در کجاهای دوستان است؟ در شهر بختر در سربند لیوکند قرار داره. 360 سه خانگاه پیرگرات کوشقتی کвадрати کلان بردار عزیز. از ساعت 8 تا ساعت 8 بگره میتونین کنکرتنی خریدارتان مراجعه بکنید عزیز. شهری سربند مرامت دالشی معلومات رقمای 3595 را زنگ زنید. 360,000 سومانی. میگذاریم با پنجمین کوارتیرای فروشی. در همین دوم دوستان کوارتیرای فروشی داریم که دو کامناتا کوارتیرا در اتاژ سوم مساحتش 45 کвадрат در بازارچه گلستان 390,000 سومون دوستان عزیز. خب نزدیکی بینا سوپرمارکت و مغازه ها، مرکزهای فراغتی، میدانچه ورزشی، مکتب میانه و لیتسه، باغچه کودکانه، مسجد جمعه‌خانه، خانه تعمیری نوی زمانوی، بینای تازه و آزاده اجازت زندگی هست. خانه دارای شرطنامه بوده. در وقت خرید از طرف صاحبخانه به نام خریدار گذرانده می شود. برای معلومات بیشتر دوستان زنگ زنید. رقم‌های 23 و 25 از دومی سعودو تیوی مراجعه کرده میتونید. و دوستان میگذاریم با ششمین خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حوالگی است که در شهر بختر قرار دارد عزیز. 4 کامناتا 5 سوتیق زمین نزدیکی بازاری حاجی شریف. این دوستان بهترین واریانت های 385,000. داخلی خانه ها ریمونت کردگی دوستان. ریمونت های فسان در خیلی جای آباد، خیلی پروژه فسان زمانوی قطعی، خیلی مساحتی سوتیق کلان، خیلی شرایط قطعی یافتن دوستان کم ترک مشکل ترک های. هرچند که 385,000 باشه نکی شرایط های بهترین داره. لازم باشه اگر زنگ بزنیم بچه عزیز. دوستان میگذاریم با هفتمین خانه نزدیک حوالگی. خانه فروشی نزدیک حوالگی است که دو کامناتا در مساحتی 5 سوتیق زمین در ناحیه یوان دچه های چیلیای کو انا همه جاهای
5 сотиқ 2 хона 350,000 сомон. чӣ хел мебинен? хуб масъалаи ҳоҷатхона, баня, ремонтҳои хона хишроак замонавӣ кардагӣ тайёрш кардан 350 та нархи беҳтари рақамҳои 1989 ахири рақамҳои акаҳай. айнуми канали мо занг занем бача азиз. ремонт фасон тайёр кардан удобству ҳамаш ҳастай. хуб мошинаи ҷумашӯӣ, баня, хуб кухни, 2 дар хона, 5 сотиқ замин, дарои фасон, абоёи зур. хулоса дӯстон далши маълумот занг зад пурсоншен. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи наздиҳавлигӣ. 250,000 сомон дӯстон хонаи наздиҳавлигӣ 3 комната ва масоҳати 2 сотиқ заминай. хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи Ортабуз наздикии бунгоҳи тиббӣ. хонаи фурӯшӣ дорои тамоми шароитҳои лозимӣ ба фурӯш гузошта мешавад. хуб хоҳишмандем фақат сериёзи нафаро аз номи сомонаи Сауду ТВ занг зананд. маҳаллаи Ортабуз Ганҷрез. масоҳати замин 2 сотиқа ташкил метиҳад. шумораи ҳуҷраҳо 3 ҳуҷра. ремонт замонавӣ босифат. шароити дохили хона ошхона, кухни ва ҳаммом ванна дар дарун хона ҷойгир ҳастай. хона бо мебел, ошхона ва гарнитур, спали гарнитур хулоса фурӯхта мешавад. 250,000 лозим боша занг занед. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи наздиҳавлигӣ. бардоре ки аз шаҳри Бохтар, аз Хуросон, аз Уялӣ, яъне ки хонаи арзонтар гуфтесен 3 комнатагаи 6 сотиқ замин дора 350,000 сомон арзиш дора. бардор азиз 350 та нигоҳ кунед чӣ хел ҷошсозай, ремонтҳошам фасонакай. хонаҳо ака ҳарчанд дидестен ина қисми дохили баняш кафел фасон хушрӯ. хонаҳо ремонт кардагӣ, краска кардагӣ, тайёр кардагӣ, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ 350,000. масъалаи ина кухниш бача азиз ҳамаш хушрӯ кардан, хуб стяжка кардагӣ, дарвоза часпондагӣ 350,000 сом арзиш бо муомила дора. аз номи канали мо дӯстон метавонед муроҷиат бикунед. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин хонаи наздиҳавлигие ки дар ноҳияи Восе қарор дорад. бардоре ки аз ноҳияи Восе хона гуфтесен 5 комната 4 сотиқ замин дар хлопонкати ноҳияи Восе кӯчаи Азизи Раҷабда қарор дорад. бардор азиз 310,000 сомонӣ арзиш дорад ки ҳуҷҷатҳошам 100% ҳай мега ака. ина хона ҳамиқа мешавад дӯстон дар ин ҷое ки ободаи кӯчаи созай дӯстон азиз. хуб 310 та иншоалло бо як чинимчи савдои соз дорад. хлопонкат, кӯчаи Азиз Раҷаб, ноҳияи Восе, 5 комнатаи калон 4 сотиқ замини, яъне ки хела калон бутем боле. марамат далши маълумот занг занед. дӯстон азиз чизе ки буд роӣ карден, хоҳиш карден, комментария карден, занг занед нависен, ҳамаша ҳаракат карда мондем. ана бо далши барои қабули реклама ватсап мегзорам. шояд дар шумо низ хона, замин, мошин, квартира, аппарат чизе ки бошад дар ватсап рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегзорем. дар видеои мо лайк бонед, дар канали мо подписатсия кунед, телеграм канала як хушрӯ дастгирӣ кунед бачаҳо. ва дӯстон азиз кадометон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудаги бачаҳо азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.